масъалаи баланд бардоштани мақоми занону бонувон ва тарбия кардану ба вазифаҳои роҳбарикунанда таъин намудани бонувону духтарони лаёқатманд дар маркази диққати ҳукумати мамлакат қарор дорад ва мо ин сиёсатро дар оянда низ идома медиҳем. бовар дорам ки занону бонувони мамлакат барои тарбияи фарзандон дар роҳияи омӯхтани илму дониш ва касбу ҳунар, риояи қонунҳои миллӣ дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим ва дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, расму оинҳо ва суннату анъанаҳои мардуми бостонии тоҷик, аз ҷумла сарфаю сариштакорӣ ва пӯшидани либосҳои миллӣ саъю кӯшиши бештар ба харҷ медиҳанд. бо эътимоди комил иброз медорам ки онҳо дар масъалаи муқовимат ба бегонапарастиву хурофот ва исрофкориву зиёдаравӣ дар сафи пеши ҷомеа қарор мегиранд.